моҳи рамазон фаро расид ва тахфифҳои худро софсавдо баҳри шумо пешкаш мекунад. маҳсулотҳои софсавдо барои баровардани мӯи сар, ғафз кардани риш, нез кардани доғҳои пӯсти бадан, хароб ва фарбеҳ кардан кӯмак мекунад. ҳама маҳсулотҳои софсавдо аз гиёҳҳои табиӣ омода карда шудааст. доставка дар шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург бепул. рақамҳо барои фармоиш дар рӯи экран. салом алейкум бародаро, шумо дар канали Тухи ТВ, номи ман Парвиз. Бародаро, якта блогера дар Россия, агар бишносед, Азигвайн меган, Азиҷона, Instagram блогера, дар Instagram аудиторияш. Як историяша дидем, хайр кардеста буд, баъди ним соат пас дидем, баъди хайр задинаша дар история биниш хун гирия кардеста буд. Ҳамин хотир тасмим малиш нахлим тасмим гирифтам баъди каналми бачакои Тухи. Дар ҳамун азиз занг занем, фаҳмем ва беғарзи и заданаш фаҳмем киё задаша, барои чи задаша, то чӣ дараҷа медонам, тоҷико задинаша меган, ному боварӣ надорам. Бо хайр дар ҳамин карантин ва чӣ хеле вайн кардеста, ҳар рӯз пашти вайм ровардеста, ҳамин хотир тасмим гирифтем, занг занемша, занг мезанем азизҷонда, тамошо мекунем. Салому алейкум азизҷон. ҳама хуб, саломатиё соз? Шукр, амал акам. Саломатиё, чӣ хел саломатиё? Саломатиё, акайна хеле. Ҳамаш барои биния, а? Наомад машакидам. Вай маз контактат бояд. Вайоша бояд айрусте борбухриш, чтоб ной нагирад бини. Беҳтарин. Азизҷон, ами фаҳмидем дар як рӯз дар история дидем ки мақсад пири хун бинид минид рости гап камта аламат кардаги буд ё айруш чӣ буд ки ободи дад рехтеста буд. ҳамура аниқша мо хостем фаҳмем тара задан, ки зад, барои чӣ зад. Ами мавзӯъро ҳозир охир да мепурсем. Аммо ки ман тара аввал дигар чӣ савол дорам. Ами озӣ ту чӣ хемадем дар Москваи хай маълумай бисёр одамои мисол мумкин бародаре ҳаста ки Азигвайна аудитория YouTube чем Instagram кам шиносан. И Азигвайн дар Instagram хела ами блогерои вайнерои тоҷик ҳаст ки качествени барномаҳо ами Азигвайн мекунам нисбат ба дигар вайнеро. Ҳа? реально да таъриф нест, ҳақиқата мақсад чизе ки ман как оператор мебинам азиз ганда качественни чизо мекунад, сиёмкаш, тарзи сиёмкаш хичам камкам операторӣ мекард. вақти душанбе буд медидам ша ҳамура дар ин вақти карантин, вақти мақсад серьёзне рафтеса ту вайно та запас када буди ранги рептиҷи барномаошо ки ҳар рӯз када буромадести раҳуда. вақте ки карантин шид зиёда ин уже яки моҳ мешавад давом мебарад. вақти карантин эълон кардам уже ман надоштам запас захира ягон чӣ надоштам. неожиданно карантин кардам. ду ҳафта ман ҳеҷ накардам. ман хонада депрессияда инам кали بدون яка кали зиқ шудам. блин ман бояд двигаться кунам, ман бояд байкинги активма галдест. ами одам ҳунари хичанағз бинад мег любой кор мекунад. ду ҳафта ака рӯзгап тоқат кардам нашид. зангзама рӯзгап ака видеома операторишам кардам мекунам, монтажам кардам, сценарияшам кардам менависам, одаморам кардам ҷамъ мекунам. мақсад ҳама тарафа хидм мекунам да. ҳама одаме ки мара сиём мекунам мақсад хидм мекунам. шаки хали рақс биги, айҷа рақс биги, ҳамаша ҳамкарӣ мекунам. ду ҳафта ростига тоқат кардам нашид. бачаҳаку кади группа дорем да, ҳаму одамое ки дар видеом участвовать мекунанд, ҳаму ёрдамчиҳо. ту бачаҳаку ва видео кардам дар кора. навистум шона гуфтам ки пага инам хали соатам хали ҷодам аст. уже карантин буда? то ҳозирам ислом вақт карантине. тум хотя бы 2 рӯз пас 3 рӯз пас буроем я ролик кунем пиш то ай чӣ айда
активам набрав ба одаморам ростига ба худо ака нами 3 рӯз гум бушам менависанда ака чиба видео нест эфир мекунам ака чиба видео нест баъд мақсад сар кардамшам баъд хулоса вақти буромадан я он ка проблема мешад я он ка зғам намет я мед чи хел медонем ки пропуск хати мебурои любой на он пропуск хати мебурои мода карантин нест мода самоизоляция мегӯям самоизоляция мақсад самоизоляция амкалияи мақсад пропуск дошта бошӣ бигар любой ҷомеаи шикалӣ мекунӣ ба пропуск надоштам мақсад пропуск надоштам ҳамду ҳафтаи карантин будам надоштам ба гуфтам чихалӣ история кардам гуфтам бачаҳако пропуск кардан дақора мобайни 3 минут омада ака бовар накунӣ 80 нафар навистаи барои пропуск пропуск пулака ё бепул бепул бесплатно ама история кардам пропуск кардан дақора 3 минут 80 нафар навист ай нафадуяча вибрат кардам никаш 5 сам был кардна сепрат тозра пропуск кам кардигашдистам я бор мекунӣ гирифт мобайни 5 минута корхонаи худаш дар карочи ба ҳамун ҷои кори худаш чихалӣ кард гуфт ами ба штрихоти паспорта роӣ ки ҳамра роиш кардам вороди нормально проверка кардам дар бази дани ҳама ҳаста мақсад ҳам ба шарк тамошо кардистам равад кам брат тозра ба пропуск дигаштӣ хоб метарсам ки он кас палёнит накуна мақсад ягон проблема намешад командато мебуроем ба ҳазир сиёмка мекунед сиёмка пиёмка дан ҳеч кордорто намешад ами метро дуромадан зихалиш дегеда пропуск надошта бошӣ ё маскат надошта бошӣ на магазин дарахат метро ҳоз бо перчатка ягон без перчатки наемонам ака перчатки ростига ма бораш хондам перчатки набарот вируса тахтадаш агар 17 соат мехабида чем перчатка бе перчатки хило мекунам осонтар ҳеҷ сабаб ай сабаби ки например на ту иҷара мехапӣ уҷара мехапӣ иҷара перчатка серамно телефона мехапӣ а вақти резинда ҳами микроб вирус резинда 17-15 соат меиста дар даст асlan 3 соат меиста мисол бо даста мешуви метрода яка любой метро станцияда кадоме ки дар Россияи Москва медонад аппарати дезинфексия мондагиян метрода супермаркет мисол торговый центр ҳама ҷода тез дезинфексия мекунӣ дастро беҳтарин ханака биё мавзӯи асосида бигзарем тра кадом миллат зад барои чӣ зад ма бовар надорам ки шудаи тоҷико зада боша худ нақл ки чӣ гап шуда боша бара ростига вақа якним моҳ пеш ё як моҳ пеш буд як бачаак нави номерои ма ватсап номерои ватсапам мондагия дар инстаграм мақсад дар инстаграм нависта ма смс шанакдам ба ватсап да прямои алқоб ромад ама дар характер дорам любой ка занг занам мебардорам да хеле фели номери ношиноса бигум бикиши мехале сами любой ка занг занам мебардорам ай занг зад гуфт салом алейкум вака гуфт мақсад ма чанд блогеро ка тип ромадам ответ надодам тоҷик мехом блогер тоҷик ай 29 солаи солотамай гуфтам гандеста яка гуфт мумкине ка ти мисол бо бихрам гуфтам майли биём хай омад катиш мисол ямо ҳамкорӣ кардем исус мара гуфт чӣ кор кунам гуфтам братан барои качестве контента бояд ҳамкалӣ камерао бигирӣ чтоб дар чи аудиторияда качестве мардум қабул кунад сразу хай камера чизоро харид чанд бор меҳмонӣ пайрод кард ма ростига букам меҳмонӣ равақам нестам хай ба бисёр бад занг зад хай рафтам хай мисол хонаш рафта будем кати бачако баъд як рӯз ма видеои хайр сиёмка рафта будам карчи батл доштум приказ батл хайр агар бафилм дидаги приказ батл ма занг задим ина гуфтам ки брат ман худам аппаратама чӣ дорам и просто штативаиш объективиш барои ранг бранка зурада сиёмка кардан гуфтам брат короче камера дар корай ма бояд видео хайра сиёмка кунам рафтам камераша гирифтам ростига рӯз камера дар хона истодаг буд сеюми чорум рӯзаш ма камерара видео хайра сиёмка бурдам
ай сиёнка бурдагиём ки занг зад гуфт камерара биги биёр. Ман гуфтам раҷон зайни тай дастом ман ӯзи наметавонам. Кадом одаме ки хайр кардаги медона ки чӯбчика талпай исус ай пушти нида телефон айда мақсад. Гуфтам корома буд кунам обязательно камерата мегирем. Пеш телефона айбан ягон 20 минут гузашт боз занг зад гуфт безеб гап зада уграшд хали медони хали баланд мақсада хали ва катиба медони чи хали шуда будам например бебини хали ранги брат шуда будам мақсад паприк хали ақурат эди нахоям халиш гуфтам ярахатид эди нахой саром вайрон шуда ояка эди нахой гуфтам ба занг мезанам майла гуфт адресота гуфт рои ки ман худам миём мегирам ша ман гуфтам ба ҳамин метрора биём ман ябора ҳамҷода сиёнкама кардистам то ту миёй мераси ки ман сиёнкама тамом мекунам баъд мақсад ва яка занг зад ман гуфтам ша ки ба ҳамин метрора биё то ту мераси ман сиёнкама тамом мекунам вай омад вай одам оварда ба сари ман ва ака ажда надоштам ростига одаме ки кати мисол хонаш рафтагӣ шиштагӣ хестагӣ занг зад охи тоист аяму дур сиёнка када да дастиш телефон омадастай ман ҳайрон гуфтам шухӣ кадастай сиёнка када омадастай та мамеда сиёнка дошти ё про истодагӣ будӣ не ман уже сиёнка ма тамом кардам бидатш доштам мақсад ифтор шудеста вақтича дадаш телефон сиёнка када омадастай ман гуфтам прикол када чо кадаси ман тра сиёнка дорам машинаги сусу ва гуфтам чо кадастай та бача прикол кадаси вақти шундестай ифтор да мақсад успетнем вай 5-6 кас одам овардай тид омадан ва хит накардам ман кативай гап задеста будам уже вай тонда гузашта камераша доди ба камерара гирифтагӣ ай додувой дора дачво дод задестай паника дора мардак 30 сола ай бахудо ман рости гап 2018 солаи мака яка мегум ай ба е овоста паска ки ҳамин момента я удар ҳамин барум омад хай чихел яке пушум авай гап задеста будам зад ҳамин бари ром санма хам кардам биним хом биним ақат ки бодави шата кати даром зад ё тоҷико буданд ҳамзадагиан тоҷик айванҷ будан ё намедонам айкло будан айкло будан мақсад намедонам будан омад давид дарум зад мақсад бо даши табибатса кадан гирифтанда уже ма гум кардам ки ака унҷа катим буд вай давид тарафшон кияд шаққафи тарафи ӯ бунападат кадан мо ду кас будем ва ё қариб 6 ё 5 нафар будан خودش سیونکا دوران افراد است دوست بعد ما چی کردیم شونا تو مامی خیام گفته لوبوی خیلی پاکا بیو بگم میزنیم نمرهشون گرفتم آدرسشونا پاکا زنشون میزنم نمره رو یکم 15 برزن زدم نمره رو نبرداشتم خستم رفتم خونش گفتن خونش در نیسته در دوی ماشینا خواهم چند برزن زدم با ویدیو کیت میبرداره در دوی ماشینا ایده ساعت 2 3 شود در دوی ماشین این صبح برادرها زنشون زدن نیسته خونش در آخه با نمره شکلش نیست شید را و او از بلاگر بود یا که پروستا خرید بود بلاگری نکرد دیگه برای که راستی بلاگر شیدنی بوده уже یکم 2-3 ویدیو دامان گرفتم شاید 2-3 ویدیو سیونکاش کرده بودم уже оста шиде иста буд мақсад вай гуфтем насиб баъди карантин вай пранкер шидани пранкер на пикапе солам хали творчество кардани буд ҳаям хали кардан рафтам пеши доктор перелом шуда биним я тарафаш гуфт ҷағидагия ҳам дору коронавирус ҳами хеле 2 рӯз мақсад шиштум хонада бо нашид гуфтам бояд ман видео кунам бо ҳам бини шикастагӣ ака дору амехмисуса бо бачаҳора ҷамъ мекунам бо дарҷи сиёнка мақсад дига о бачаҳора наёфтӣ дига не ӯ нест шидан ака номерура намебардорам ман рости гап дар як сурата дидам публикатсията кардона қапидагӣ ҳама каса настагие ки мо шикаста бошем нарехтем ҳам хеле тема настагӣ буде ҳам хеле тема буд ман фикр кардам ки ҳамон бачаҳои дар бартан мумкин ҳамё зада бошанд тоз дар айнақлет хит кардам ки хиёл меги охир дар миршид хиёл кардам ҳам хеле гапо меги озӣ не ака охир и бачаҳо ки да бигем дар баландию пастӣ бигем ҳама тарафа катиманда мисол сиёнка мисол соат 1 шаб бошад занг мезанам мегум аз сиёнка дорам
ساعت نگاه نمیکنن میخیزن میوین لوبای جا خوجه 1 ساعت راهای 2 ساعت راهای میخیزن میوین короче аму дабар мандам агар маънои сурата хит карда боши яка типа ма ғалби дестам ва ё айду тарафм бардоштестам неки ман хит накардам ҳамеша ман ҳавай ҳайрон шудам чӣ боша аҳоз айнақлод ман фикр кардам ки ин бачаҳо задагианд да айнақлод хел бачаҳо мақсад мара вақти зада будам ҳоҷӣ ё мошин кати омадан қариб 6-7 ҷо духтур гуфтан аин пуштум ман чанд бор дарафт беҳӯш шидам биё ҳамин чӣ карданда духтур исусу аптека даводав мақсад ози камтар чия яка коронавирус вайш бисёр шудагиай тоаш мисол дар рӯз 7-8 ҳазор касал фиреста скориёймо телефона бояд ягон ним соат зиёд 18 килида штоб телефонта бардорад мо хали вақти 18 килидам надоштем занг задем набардохтам чанд ҷо духтур рафтем духтуро ҳама ҷо махкам ами духтурои майдарам рафтем оворам қабул намекунад ҳама мақсад фри вирус коронавирус ростига ман хел ман тарсдам надромадам рӯи духтуро гуфтам биям хонагӣ мекунем хай беҳтарин ҳами ба хайр гузашта бошад беҳтарина баъд як чизи дига давай вай далшим савол метиём мақсад хай азиҷон ҳамин қад чизе ки мехостем ҳамин чиза фаҳмидаем афсӯс камтар зиқ шудам ки тоҷикои худ мо зада буда ман то ин дараҷа намедонистам ки тоҷика дар Россия именно дар ғарибӣ вазбинайда одами хита одам биёри бизанӣ бо барои як чизе ки ту чиз аниқ мегирӣ хоҳӣ нахоҳӣ камера мегирӣ дерам шава лекин шиносдаи чиз безебай барои ҳамо хоҳиш мекунам ки ҳамқар чизо нашава именно ин блогерда ма кори хайра кардам бо рӯзи ҳамо кор гузаранна бо ма дидам хайр даҳани рӯзадор бигемака мақсад ин ку да ягон ҷо турӣ намегирӣ ма дидам я ним соат пеш 1 соат пеш дидам инсорията хайр каисти дар хайри гуфти ки мо ҳамаша дар сиёмка нишон наметиҳем бигзор ибрат шава гуфтеса будию лекин я чанд чақа пес бо инсорията дидам ки бинед хунаю хеле камтар алам дорию зиқида инсорията мекишӣ аммо ози хай дар экран мебро ҳамон момент бисёриҳо дар ютуб надидагиан ҳамин ҳисоб аудиторияи азигвайн инстаграмаш мебро қариб 50 000 подписчик дорад 40 чанд ҳазор подписчик дорад беҳад качественный контентҳо мекунад дроин тамошо кунед ба фикрам канал надорӣ дар ютуб опыт мисол опити барнома сиёмка кунӣ дорум мисол опити чихе бояд ютуба идора кардан иҷора мақсад ина инстаграма ма любой хел бахшиш чӣ шид занг задам чӣ ина инстаграма ма любой намо чӣ мекунам на мақсад любой хел ма медонам бояд чӣ сиёмка кунӣ ки просмотр мегирад чӣ сиёмка накунӣ просмотр намегирад кадом соат партои чанқа просмотр мегирад кадом соат напартои мақсад инстаграма аямин нуқти пош то анак як чиз дига дар ёдам ҳаста ки вақти дар ibtiji будем мисол ҳамкорам бугем мешавам ки аҷоя будем то омада ма гуфта буди ки акай парвиз табрикм ку ма гуфтам чӣ ба гуфти ки ма ютуб канал кушодам ма чӣ шуд ба ҳамо дар ёдат даст ҳамин гап ютуб канал кушодам ака хеле шида ма умед таҷван канал дошт ма ҳам канал бӯй кардам ма ҳамин рекламаш кардам инстаграмда ки масалан ма канал кушодам дар мобайни як рӯз ма дар 600 кас ака подписатсия карда буд як роликам 10 000 гирифт масалан умед мара гуфта ки биё брат лучи ма монетизатсиям гироная ҳама чӣ гуфтам продуктота биё дар ма бикунем мисол то ту меҳнат мекунӣ ту монетизатсия мара фикр кардам хеле то гирона кай 10 сол пеш буд хеле умедам мақсад кор кардем ҳуҷҷата просмотрои соз буд я видеому қариб 1 миллион просмотр гирифтагия я видеои чи марди зинокор ё занаки зинокорам қалиб 600 000 я мерседес та қариб 600 000 700 000 ҳам просмотр баъд умед намедонам ози чихале ки ма омадам москва умед занзад гуфт брат хай тарафти ростига ма да одаме нест ки мотиватсия буда хай ма мега кор кардам серам ну гуфт хид тоқа гуфт намешавам
خیلی کمکتی اومد زنگش میزدم اومد جون باید ویدیو کنیم اومد باید خیلی کنیم اومد خیلی من میدیدم تا یک حیات برای سیونکا میدویدی ایست میدادی بالا میدادی تگ میدادی بعد ما میکشیدم دوزی اومد نداری چه خیلی بچه یکا تو یک کس نگه بکو خودش نمیکنه این اوزی توقعی نه اینستاگرامش دا کار میکنه نه یوتیوبش دا یوتیوب شا فروخ اگر ندونسته باشه او بافکرم کدام چی دا فروخ نکیم بخدا اگر کار میکرد تو سومی او دا یم او میبروم او میبروم مثلا چند بار رفت کتیم اپل سینما کردیم $300 $200 $250 میبردیم مثلا نیم سوما و چش دا میدادیم ای با یکان سوم شخص ما میگرفتیم بارزو 20 نکیم اومد اما خیلی بود که اومد سست بود خیلی رکلام نمیکوف این اما لیچنا کانال ما یک گل رکلام دارد ما داجه میترسیم چهارم رکلام اومد با این ویدیو زنیم یکم دا با این آخر رکلام میزنه همین صبح رکلام هست ایو ما دیلیا خیلی ایام تماشابینو ایزا میکشیم که بلا نگه چهارم رکلام از ایستن یا سوم رکلام از ایستن اومد این مانتیزیت با امید مانتیزیت شاید سوی بیچ نمیشه باید رکلام بکنید در خود یوتیوب ای رکلام یا چی دیگه نکه مقصد اودیتوری یوتیوب ای اینستاگرام ناتوری فرق داشته ای ما میچ دفعه مثال دیگه خیلی آدمو در یوتیوب من بود آدموی دیگه خیلی نما باوری دارم که من را روسیگا بکر بیسو ای دوشنبه تماشا میکنم ای توجیکستان ما همین 70% بایم اودیتوریم ای دروی دوشنبه 50-40% ای مسکو و استانبول پیتربورگ و ترکیه و استانبول همین شهرانه که بیسو ای دوشنبه یکی میدونی که دوشنبه بدگی بیسوروش یوتیوب نمیدونم اینستاگرام میدونم اینستاگرام من بیسو اودیتوریم اکر روسیگا دختره 80% دختره 20% بچه میدونم مقصد باید چیز دیگه یوتیوب یا چیز دیگه داره که چیزی که در اینستاگرام میکنی مردم دیوانه قبول میکنن همون را در یوتیوب پرتا مردم قبول نمیکنن یوتیوب دا بسیار اینی خیلی چق میفراشونه یک کس گابز یک کس برو غیبت یک کس کو مردم در یوتیوب اینترست نه در یوتیوب یا قبول نمیکنن برو یا واین تا پرتا قبول وفشه نمیکنن در عثمان نکردن قبول دی نکرد دیگه ای عثمان با برای زور خست نه نفهمی اول وایناش هم پرتوف کو خطی دیشه پروس واینای در اینستاگرام که در اینجا نگذاشت و اینجا در برنامه کار مخصوص برنامه مخصوص فرمت یوتیوب خیلی عزیز جان رحمت کلان برای نام سوالات جواب دادن مقصد خداوند نگهبان باشه در جای باشی نباشی سلامت باشی رحمت یا بار دیگه میگیم تا که هم خیلی واینای کچستونی که درباره اوتور تاجیکستان ما اول دیشه یکم دیشه زور میکنه بعد تو هم هر داد کچستونی کانتنت میکنه دا که من نمیگم کدومی در کدومی تا زور میکنه و مقصد سیونکاتون اوریجینال نیه دا بی و پروستا کامera نمیمونه گپ نمیزنه ام خاطر هزار رحمت کلان برادرها از ایگواین اینستاگرام داریم میدونیم پاتیسات هم میکنیم کسی خواهش داره مجبور نمیکنیم سلامت باشین رحمت یا بور دیگه زنده باشی اکر خیلی